ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, настроенотон созай. имрӯз чӣ хеле десем бардро бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардем. бисёр бардро а пачкаҳо модарон хонаҳои худшона дар ватсайп морӯӣ кардан, гуфтанд ки реклама кунем. Бардро мо имрӯз бекор шидем, ози анвора гап мезанем. беҳтарин нархҳо айда бардро. хай нархҳои арзонш ҳам астай, қиматш ҳам астай. марҳамат тамошо кунен ва аз ки ҷое ки хона намемонам дар комментария бинависен, мисол заминаи хонаи квартираи. ма ҳаракат мекунем ки аз ки ҷое ки мегем бардро арзонтарша ёфта барои шумора нахел реклама кунам. ва дастгирии тонсисидаги ҳам я дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо бижиқем ва касе меҳмонен подписатсия кунен. агар битонен ҳамин видеоро дар имоотон поделитсия кунен, гапто надорум. агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, инами рақамҳода танҳо дар ватсапш бинависен. рафтем. бардро ва хоҳарои азиз, эълона сар кардем. як ҷода ёнбош кунен, видеои моро бо диққат гӯш кунен бардро, бо диққат. дӯстони азизи хонаи десем бардро дар ватсайп мо рӯӣ кардан суратоша гуфтанд ки срочни бояд ҳамин хонаро бифурӯшем. боз ман ҳама даниёша ба шуморо гап мезанам метам. хушрӯ гӯш кунен бардро. хуб, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи Мавлончари Воло. 12 сотиқ замин дора бардро, 6 дар хона, кухни, ошхона дора ва дигар иморатҳо иборат аз гуфтагиай. чойлови баланди мевадиҳанда ва айди тарафи хона дарёи об мегзара ва дар дуруни хона бардро ана ҷӯйбори ова мегзашта дар даруни хона. дӯстони азизи хонаи десен ҳама ҷош 100% ремонт пемон, ҳама ништияга карочи ҳами сума мети медрои зиндагӣ мекунӣ. нархша 500 000 сомонӣ мега. соҳиби хона гуфтагия ки мисол агар касе занг бизана айноми канали Саудутиҷи гап зана, бо як чинимчи арзона мекадай. хулосаи гап бардро хонаи беҳтаринай. агар дигар маълумотошро гирифтан хоҳӣ, нами рақамҳода занг бизанен. 500 000 сомонӣ. дӯстони азиз, эълона давом метем. ин хонаи десем бардро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 5 сотиқ замин дораву 2 дархона. райони Навбунёд дабудай. 5 сотиқи 2 дархона. соҳиби хона гуфтагия ки дарунаш ремонт кардагием, зиндагӣ карда мешава. адрес болои Чаманзор, қитъаи 6. свет ҳастай, ивазам мешава. алиш мешидай бардро, хай навистагӣ нест ки ба мошин алиш мекуна, бо ягон квартира алиш мекуна. хай номерои телефонаш ҳастай, занг мезанен. хоб бардро чӣ хеле гуфтам, 5 сотиқа 2 дархона, нархш не ки арзонай, 60 000 сомонӣ. ина номерои телефонаш, марҳамат ҳози занг биза, хонаро бихар. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. аз куҷое ки замин, хона, квартира дар кораида шумо дар комментария бинависен. агар ман арзонтарша ёфтам, барои шуморо инам хел реклама мекунам. ва бардро дастгирии моро фаромӯш накунен. ҳамун як дона лайки бепила бижиқен, мо раҳматтон мегем. зинда бошем, барои дастгиритон раҳмат. хуб, бардрои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. 8 сотиқ замин дораву 2 дархона. соҳиби хона гуфтагия ки хонаҳо ремонт кардагиай. бардро хай дарунаш ремонт дора, созай мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ, фавран фурӯхта мешидай. 8 сотиқи 2 дархона, нархш 60 000 сомонӣ мега. марҳамат, занг бизанен. дӯстони азиз, гуфта будем аз ноҳияи Рӯдакӣ хонаи заминӣ бимонем. бардро ина як тамо ёфтем. ози ҳамаша мегем чӣ хелай. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки Ленский район бардро 3 сотиқ замин дораву 3 дархона. хонаҳо ремонт кардагиай мега. соҳиби хона гуфтагия ки хона дар Ленский район дар кирпични будай, 3 дархона, кухни, баня, туалет ҳамаш ҳастай. 3 сотиқ замин дора, хонаҳо тайёран, ремонтиш 1000%. бо савдо ҳам мекунем гуфтагиай бардро. нархша 110 000 сомонӣ мега. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанем. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. ин хонаи десем бардро қарор дорад дар шаҳри Левакан. 7 сотиқ замин дораву 2 дархона. соҳиби хона гуфтагия ки хонаҳо ремонтиш коробкаай. 7 сотиқ замин дора бардро 2 дархона. чӣ хеле десен, ай зарурият мефурӯшемша. яъне ки бардро срочни пулш дар кор шидаги будай. нархша 100 000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки касе харидори аниқ боша, арзонам мешава.
беҳтарин нархе бардро мисол замине ки шуд 7 сотиқ замин дар хона 100,000 сомониш мега. ина номерои телефонаш агар шумо харидор бошед ё ки маълумоти дигаша гирифтан хоҳед метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти бештара бигиред. бардорои азиз, касе тамошо кардӣ, сай мегзарем ба заминҳои арзон. бардорои имконият боша барои меҳнатҳои мо ҳамият дона лайки бепала бижиқен ва дар комментария бинависен ки аз куҷо хона, замин, квартира дар кори шумода. хоб бардоро раҳмат барои лайкотон, раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, замине дисен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд 6 сотиқ замин бидай. шаҳри Хуҷанд тарафи Сайхунда. чӣ хеле гуфтам бардоро 6 сотиқ замин як стройматериалаш овардагӣ бидай. соҳиби замин мега ки заминам ҷои соз дай, алиш ҳам мешава ба ягон мошин. хай бардоро алиш мешида ба ягон мошин, нархиш 25,000 сомонӣ мега. инаи номерои десем бардоро номерои Тоҷикистонай занг бизанем. дӯстони азиз, бардоро ай шаҳри Ҳисор замин гуфта буден, дар комментария нависта буден бардоро 6 сотиқ заминай дар шаҳри Ҳисор, яхе стройматериалаш овардагия бардоро инаи фундаменти гирди заминам чӣ хеле десен рехтагӣ бидай. соҳиби замин мега ки замини фурӯшӣ, сертификат, қарор, лоҳия ҳамаш 100% кардагия фурӯхта мешавад фавран. яъне ки бардоро срочни фурӯхтании ҳамин замина дар шаҳри Ҳисор бардоро нархиш 45,000 сомонӣ мега. хай мегири замина бардоро як хона мекунӣ, метрои зиндагӣ мекунӣ. ина номерои телефонаш, маълумоти бештараш мо метавонем ки занг бизанем. бардорои азиз, эълонмона давом метем. оз заминои фурӯширо гап мезанем, баъд да квартираҳои арзон мегзарем. то охиша тамошо кунем бардоро. ин замине десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат 6 сотиқ замин дора бардоро. хай не фундаментош рехтагӣ будагӣ ди замина ба фикрам ё фундаменти хона боша, хай занг мезанен, мепурсен. соҳиби замин мега ки замин дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Одилӣ, алиш ҳам мешава ба ягон мошин. бардоро хай алиш ҳам мешида, арзон ҳам мумкин шава. 6 сотиқ дар шаҳри Ваҳдат, нархш бардоро ва хоҳарои азиз 50,000 сомонӣ мега. номерои телефонаш аст, занг бизанем. дӯстони азиз, эълона давом метем. хаста наштен охи. бардоро имконият боша лайка бижиқем ва дар комментария бинависен ки аз куҷо хона, замин, квартира дар кори да шумо. аз ки ҷое ки мегем бардоро ма ҳаракат мекунем ки ай муҷо арзонтар ша барои шумо ранам хел реклама кунам. дӯстони азизи, замине десен қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз 12 сотиқ замин дора. 12 сотиқ замин. соҳиби замин мега ки замини фурӯшӣ срочни мефурӯшемша ову свет доимиай. хоб бардоро ҳамаи ҳуҷҷатош 100% гуфтагиай. 12 сотиқ дар ноҳияи шаҳри Туз, нархиш 50,000 сомонӣ. занг бизанед. хоб дӯстони азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исфара, якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 32 квадратни метр. райони Навобод, дом номери 4. домои пешинае бардоро хона чӣ хеле десен ремонт кардагия мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. соҳиби квартира гуфтагия ки 2 этаж дай, балконош ҳастай, дари трезоҳош пластикай, нав ремонт кардагием квартирара. якхонага бардоро дар шаҳри Исфара, нархиш 110,000 сомонӣ. инаи номерои Тоҷикистонай занг бизанем. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. квартира десем бардоро қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 31 квадратни метрай. дом бардоро новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ дар роҳи Ленинградай, лави роҳи Калонда будай. хонаро бардоро светиш монтаж кардагием, шкатур дора. сум боша бардоро мегири хонарава 1 евро ремонт мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. дар ноҳияи Рӯдакӣ якхонага, нархиш 130,000 сомонӣ мега. маълумоти бештара метавонем ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанем.
дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар наздики бозори Фаровон 40 квадратный метр як хонага дар 12 этаж қарор дорад. Дар якум этаж бардро магазино мешидай, дом навастройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира гуфтагие ки 50% маблағро метавонед то 18 моҳ супоред. Лифт 24 соат кор мекунад, домофон дора бардро, видеонаблюдение дора, парковка ҳам доштай, охрана ҳам дора, майдончаи кӯдакона ҳамаш ҳастай. чип қатъӣ мешава гуфтагие ягон одами бегона дар омадан наметавона. Сохтмонаш то 5 этажа рафтеса бардро, то 5 этажа оли рафтай, 12 этажа мешидай. мумкин 13-14 этажа мешава хай бардро. мисол мепурсен насос, подача об ҳамаш кор мекунад то ҳамаи этаҷора бардро ба гарантияш гуфтагие. Нархиш 148 000 сомонӣ. номери телефонаш аст, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. Квартираи десем бардро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. бисёри бардро ай Россия нависта буданд ки ай шаҳри Кӯлоб мисол квартира бонед, ай Тоҷикистон ҳам нависта буданд. бардро як хонага дар 3 этаж қарор дорад, 28 квадратный метр дар шаҳри Кӯлоб, ай маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин. домои пешинаи бардро не ки хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки ана ҳоҷатхона ҳамомаш якҷоя будай. дигар маълумотоша хай бардро занг мезанед, мепурсен. нархиш 135 000 сомонӣ мега. номери телефонаш аст, маълумоти бештара занг бизанед бардро. дӯстони азиз, ин буд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. касе ки то охири видеора қатъимат тамошо кард бардро дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем. ва агар видеои имрӯза шумода маъқул шуда боша, ҳамун як дона лайки бепила биҷиқен ва касе меҳмонем бардро подписатсия кунен, колокончика биҷиқен ва бардро аз ки ҷое ки замин, хона, квартира намондум дар комментария бинависен. аз ки ҷое ки бардро мегӯен, ман ҳаракат мекунам ки арзонтарша барои шуморо ёфта реклама кунам. худтона эҳтиёт кунем бардро то видеоҳои оянда. худо нигаҳбонтон боша. хайр.